салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро аз сомонаи оилатии ҷ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Шабнами Собирӣ сарояндаи хушовозу зебои тоҷик таронаи навашро нашр кард. Бача садбор бизан торида тора ба у чашмакот. Тарона бо номи Бале-бале дар YouTube канали T-Music Awards пешкаши мухлисони савту наво гардид. Клипро дар давоми 4 рӯз зиёда аз 200 000 нафар тамошо карда дар зера шарҳҳои зиёд навиштанд. Матн ва оҳанги суруд аз Зайн Шамсиддин мебошад. Бояд гуфт ки чанд лаҳзаи аввалу охири клип аз рӯи филми муҷассамаи ишқ ки дар байни мардум бо номи Бобои Ғаффор машҳур аст гирифта шудааст. Нақшҳоро дар ин клип тарона ҳаҷвинигори шинохта Ташриф Халилов, Ҳоҷи Иброҳим ва худи Шабнами Собирӣ офариданд. Клип дар болои трактор сабт шуда нақши ронандаро ҳаҷвинигори машҳур Ташриф Халилов мебозад. Шабнам бо гурӯҳи рақсҳои падида сурудхонон бо либоси миллии тоҷикӣ дар клип мерақсанд. Продюсери Шабнами Собирӣ зимни суҳбат бо мо гуфт ки клип дар муддати 2 рӯз дар шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Варзоб сабт гардидааст. Ҳамзамон таъкид кард ки мухлисони ин сарояндаро сюрпризҳои зиёд интизор аст. дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабаре паҳн шуд ки Қадами Қурбон сарояндаи машҳур рӯи 18 километрии Чагам Кӯлобро асфалтпӯш мекунад. Карим Сафаров, сардори муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Шамсиддин Шоҳид, хабари мазкурро рад карда гуфтааст ки асфалтпӯш кардани роҳҳои нақлиётгузари деҳаи Чагам аз ҷониби Қадами Қурбон асос надорад. роҳҳои ин деҳа ки 8 километр аст бо истифода аз техникаҳои муассиса ва ёрдами сокинон сангфарш карда шудаанд. Қадами Қурбон ба ин усулан иртибот надорад, таъкид кард Сафаров. худи Овозхон қаблан гуфта буд ки ҳамроҳи ҳамдеҳагонаш роҳи мошингарди деҳаи Чагам Кӯлобро ободу васеъ карда, аммо барои мунфарш кардани он маблағ наёфтаанд. барои пурра мунфарш кардани роҳ маблағ лозим, вале мо чунин маблағро надорем. хело мехоҳем ки ин корро анҷом диҳем ки меҳмоне ба деҳа ояд роҳат аз роҳ истифода барад, вале ҳоло шароит нест ки ин корро анҷом диҳем, гуфта буд Овозхони Ширинкор дар суҳбат бо журналистон. ҳаҷвинигорон Хусрав ва Дияпошо ки чанде қабл оиладор шуда буданд, дар мавриди зани дуюм будани Дияпошо ва чанд сол тафовут доштаи синни солашон маълумот доданд. Дия гуфт ягона зани Хусрав аст, ҳарчанд ӯ 22 сол дораду шавҳараш 30 сол. Ӯ ки ба насаби ҳамсараш гузаштааст, гуфт ки худо хоҳад корашро давом мегиҳад. Инчунин илова онлайн фаъолият дошта, то ҳанӯз ба кор набаромадааст. Дар мавриди он ки шавҳараш аз ноҳияи Деваштиш аст, ҳоло онҳо дар куҷо зиндагӣ мекунанд, Овозхон гуфтааст ки ҳар куҷои оилааш бошад ҳамон ҷо умр ба сар мебарад. яъне барои ӯ тағйири макони зист аҳамияти калон надорад, балки муҳим дар канори шахси наздикаш бошад. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатии ҷ интизор бошед.